Далер Азизов, футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд. Рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, Ҳусейн Нурматов, рақами 28 Бил Обама Арсен, рақами 26 Бобоев ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов. Дар нақши ҳуҷумкунанда аммо метавонад мавқеи футболбозон каме дигар ҳам бошад ки дар ин бозӣ кӯмак мерасонанд довари эҳтиётӣ Шаҳбоз Зардов аз шаҳри Душанбе. Инак бозӣ шурӯъ шуд ва аз маркази майдон тӯбро футболбозони дастаи мизбон ба бозӣ дароварданд. имтиёзҳои зарурӣ кӯмаки худро расонанд ба даста. Фурсат барои футболбозони дастаи мизбон аст ва инак аввалин зарба партофи навбатии тӯб вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна ин ҳолат бартараф мешавад. Тои хуб буд барои густариш бахшидани ҳуҷум, аммо онҳо муваффақ нашуданд. ва инак шонси навбатӣ ва фурсате ки аз даст рафта истодааст барои бозигарони ватан таваҷҷӯҳи бозигарони ҳарифро ба худ ҷалб намоянд ва ҳамлаашонро бо ин роҳ оғоз бахшанд. инҷо боз як зарбаи дигар аз масофаи дур ва чӣ гуна лаҳзаҳои хатарнок яке бисёр маҳкаму қавӣ аз масофаи дур ҷамъбаст карда мешаванд. Ҳусейн Нурматов ирсоли навбатии тӯб ба сӯи ӯ ва имконияти олӣ. ҳисоб дӯстони гиромӣ тавре мебинед инак шуда мешавад ва бисёр ҳам хуб дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф истода ҳаракат кард Шериддин Бобоев. Шериддин бошгоҳ дорад, аз голи задаи худ истиқбол намегирад. Ҳусейн Нурматов хело олӣ ба ин ҳуҷум пайваст шуд ва тавре шумо мебинед ба ҳуҷум пайвастшавии ӯ чӣ гуна натиҷа медиҳад. хело хуб ба канор омад аз ин ҷо ирсоли тӯб. Шериддин Бобоевро касе маҳкам намекунад. дифоъгарони марказии дастаи барқ шонси хуберо футболбозони дастаи барқчӣ метавонанд пайдо кунанд. имконият ҳаст, зарба ва чӣ гуна имконият буд барои Масрур Ғафуров дар ин ҳолат дастаи дигараш тӯбро пайдо кунад, аммо бозигарони дастаи барқчӣ ҳам ҳушёриро аз даст надоданду дар ҳамон лаҳза тавонистанд ҳуҷумро бартараф кунанд. тӯб ба назди Шериддин меояд, зарбаи навбатӣ бисёрам хатарнок аз сӯи ӯ ва дар натиҷаи хатои футболбозони барқчӣ инак ҳисоб 2-0 мешавад ва Шериддин зарбаро хело дақиқ иҷро кардааст. таваҷҷӯҳ кунед ан ҳамин ҳолатро. ин нуқтаи охири ҳуҷуми мазкур аст ки чӣ гуна Шериддин Бобоев бо пои чап зарбаро иҷро кард. аммо ҳолате ки ба хато роҳ доданд зери прессинги футболбозони дастаи ҳосилот, футболбозони дастаи барқчӣ онро ҳам аз ибтидо боз як ирсоли дигар. чӣ гуна зебо буд инҷо партофти тӯб ва дар лаҳзаи охирин зарбаи Шериддин Бобоевро. партофти навбатии тӯб инҷо акнун Нуриддин Ҳамроқулов бо тӯб аст. пас медиҳад ба ҳамдастааш. идомаи ҳамларо ҳоло хоҳем дид. вазъияти хатарнок аст, зарба ва гол. ҳисоб 3-0 ва тавре мову шумо мебинем таркибороӣ бисёр ҳам зебову диданӣ бо иштирок карданд ва натиҷа ҳамин шуд ки голи сеюм ба ҳадаф расонида шуд. таваҷҷӯҳ кунед, инҷо иштироки Шаҳром Сулаймонов ба назар мерасад. баъдан агар хато накунам худи капитани даста Нуриддин Ҳамроқулов ҳам ибтидо иштирок кард. Далер Ёдгоров ин пасро дод. паси голи маҳз ба номи дарвозабон Аҳмадбек Эшмуродов. инҷо шонси навбатӣ метавонад пайдо шавад ва чӣ гуна имконияти олӣ буд барои боз як шонси дигар ва дар ин ҳолат акнун зарбаи бисёр ҳам хатарноки иҷро кардаи Юсуф Рабиев. имконияти навбатӣ бисёр ҳам хуб аст ва чӣ гуна олӣ аст. болои сари Шерафган Саидов тӯбро гузаронду. имконияти навбатӣ ва Франсуа Энеге инҷо аз дарвозабон ҳам мегузарад. голи чорумро мебинем ё на. дарвозабон баргашт ба мавқеи худ ва инҷо Шаҳобиддин хело олӣ ҳунарнамоӣ кард. дар ҳамин лаҳзаҳо садои хуштаки худро баланд мекунад. Гулмуроди Саъдулло барои мову шумо дарак медиҳад. аз анҷоми рақобати имрӯза ҳисоб тавре мебинем 3-0 ба фоидаи дастаи ҳосилот аст. ҳосилот